салом, фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Аньёҳасия ёробун, Фарзона имнидам. Дӯстону подписчикон хуш омадед ба канали оилавии мо, яъне оилаи тоҷик дар Корея. Ҳама он подписчикони наве ки дар канал обуна шуда истоданд, хуш омадед ва инчунин ҳама он подписчиконе ки дар саҳифаи инстаграми Lifestyle in Korea, яъне дар саҳифаи инстаграм низ обуна шуда истодаед, шумо низ хуш омадед. бори аввал нест, як бори дигар боз ба шумо хотиррасон мекунам ки канали мо дар бораи Корея аст, дар бораи роҳҳои омадан, дар бораи дохил шудан дар донишгоҳҳои Корея, дар бораи фарҳанги Корея, иқтисоди Корея, умуман оиди Корея аст. Инчунин забони кореягӣ низ дар канал дарс дода шудааст. Шумо метавонед забони кореягиро саршавиашро аз канали ютуб канали яъне оилаи тоҷик дар Корея омӯзед. ва нафароне ки хоҳиши завқу шавқи ба Корея омадан доранд, роҳҳояшро намедонанд, метавонанд ки аз саҳифаи ҳамин ютуб канали мо оилаи тоҷик дар Корея даромада роҳҳои омадан ба Кореяро, барномаҳоро тамошо карда омӯзанд, яъне тарзи омадан ба Кореяро фаҳманд. хуб, дӯстони азиз, як бори дигар хуш омадед. имрӯз як хабари хуш дорам барои ҳамаи шумо, барои он нафароне ки яъне тоҷиконе ки дар Корея кору зиндагӣ мекунанд. хабар барои онҳост, яъне оилаҳои тоҷике ки дар Корея бо фарзандҳои худ зиндагӣ мекунанд. хуб, дар Корея чӣ гунае ки медонед, садиқҳояш дар як моҳ аз $300 сар мешавад то $500-600. яъне пули садиқ 100% бояд ки супорида шавад. хориҷоне ки зану шавҳар хориҷӣ ҳастанд, бояд ки кӯдакони худро дар садиқ бо маблағ таъмин кунанд, яъне ки пули садиқро 100% супоранд. ва хориҷие ки агар бо кореец хонадор бошад, яъне падар ё модараш хориҷӣ бошаду, яъне як аъзои оила, яъне падараш хориҷӣ бошаду модараш кореец, онҳо метавонанд ки аз давлат бепул дар садиқ дарс омӯзанд. ва нафароне ки падару модар хориҷӣ ҳастанд, аз як давлат ҳастанд, аъзои оилааш ягон кас кореец нест, онҳо 100% бо пули садиқро супоранд ва маблағ дар ин ҷо аз $300 сар мешавад, дар садиқ то $500-600. ва оилаҳое ҳастанд ки 2-3 фарзандӣ доранд. барои онҳо беҳад мушкил аст дар ин ҷо зиндагӣ кардан. яъне сари ҳар як кӯдак дар садиқ агар $300-400 тием 2-3 кӯдак да маблағ ҳамон маоши коркардагӣ мо ҳичӣ мешавад. баъдан дар Сеули Корея зуд тахфиф мекунанд, яъне скидка арзон мешавад, яъне дар як сол 1-2 маротиба. баъдан дар шаҳрҳои Ансан садиқҳояшон 50% аст. як шиносам зани кореец дар парламент кор мекунад. чандин маротиба бо он кас ба вазорати маориф рафтем ки дар шаҳри мо низ барои хориҷиён каме ҳам бошад 50% тахфиф, яъне скидка кунанд, то ки дар ин ҷо низ бо кӯдак зиндагӣ кардан барои мо осон шавад, яъне мушкил нашавад. бисёри хориҷиён, махсусан узбекҳо, кӯдакони худро намеоранд. онҳое ки донишҷӯ ҳастанд, зану шавҳар студент ҳастанд, кӯдаконашонро дар назди модарашон, дар назди наздиконашон мегузоранд занҳо, баъдан меоянд ба Корея мехонанд. ва чунки дар ин ҷо нигоҳубини кӯдак, вақте ки донишҷӯ бошанд, нигоҳубини кӯдак, яъне оилаи худ хеле мушкил аст. сипас баъзеҳо ҳастанд ки кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд ва дар як оила 2 нафар кор мекунанд, метавонанд ки бо оилаи худ зиндагӣ кунанд, зану фарзанд, яъне чунки агар ки 2 нафар дар як оила кор кунанд, метавонанд ки аз уҳдаи оила бароянд. ва нафароне ки ба мисли ман, шахсан ман намехоҳам ки кӯдакони худро дар як ҷои дигар гузорам. мехоҳам танҳо тарбияи худамро гирад, дар бари худам бошад, чӣ мушкилӣ ки набошад, чӣ вазминӣ ки набошад дар оила, мехоҳам кӯдакони худро дар назди худам гирам, тарбияи худамро диҳам, на ин ки тарбияи дигар касро. аз ҳамин сабаб
вақте ки зану шавҳар кор кунанд, масалан мо кор мекунем, мо метавонем ки азудаи садикам бароем, гарчанде қиматам бошад, ё азудаи зиндагӣ бароем ва боз ягон кори дигарамонро низ кунем. ва бо ана ҳамон шиносам ки дар парламент кор мекунад, боз як бори дигар рафтем ба вазорати маориф. Инчунин боз чандин маротиба рафтем бо он кас ба вазорати маориф ва боз кӯшиш кардем ки як бори дигар назди ҳамон раиси шаҳри Тегу равем. Гарчанде мо чандин маротиба рафтем набуданд ва бо котибааш ҳам суҳбат шудем ки шиноси ана ҳамон дӯсти ман будааст ки дар парламент кор мекунад ва ба онҳо мо суҳбат кардем. гуфтем ки хориҷионе ки ҳастанд дар ин ҷо чандин солҳо зиндагӣ мекунанд, бояд аз тарафи давлат, яъне аз тарафи шаҳри анҳамин Корея, аз тарафи шаҳри Тегу барои онҳо камам бошад скидка кунанд, тахфиф кунанд. ва худро низ мисол овардам ки масалан ман 2 фарзанд дорам, тӯли чанд сол шуд, 5-6 сол шуд ки ҳардуяшро дар садиқ равон мекунам. як моҳ $700-800 зиёд мешавад. аз ҳамин сабаб на танҳо ман мехоҳам ки ҳама он хориҷоне ки дар анҳамин шаҳри мо кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд, барои онҳо тахфиф кунанд, ақаллан 50%, то ки барои онҳо, яъне барои мо осон шавад, яъне ками зиндагӣ осонтар шавад. ва мо мактуб карда додем. котибаашон гуфтанд ки ҳоли ҳеҷ чиз гуфтан наметавонем, мо меспорем, агар ки имзо шавад ба уҳда гиранд, шояд ки шавад, агар нашавад ҳеҷ чиз гуфтан наметавонем. ва гуфтанд ки соли оянда, соли 2023, яъне интизор шавед хабарро, мо хабар метиҳем. ва вақте ки мо рафта будем, моҳи декабр буд, ана ҳамон назди котиби раиси шаҳр рафта будем, ана ҳамон вақт моҳи декабр буд. ва дирӯз хушбахтона ба ман занг заданд ки садиқҳои равияи боло, яъне Ючивон 50% шудааст барои хориҷионе ки дар Корея зиндагӣ мекунанд, дар шаҳри Тегу. танҳо барои хориҷионе ки, ва боз як чиз дигар, танҳо барои хориҷионе ки қонунӣ зиндагӣ мекунанд, яъне ҳаппоб ҳастанд, ва онҳое ки пулпоб ҳастанд, яъне ғайриқонунӣ дар Корея зиндагӣ мекунанд, беҳуҷҷат, онҳо 100% меспоранд пули садиқро. ва нафароне ки қонунӣ зиндагӣ мекунанд, ба онҳо скидка 50% шудааст. ва шукри худо беҳад хурсанд шудем аз шунидани чунин хабар. ва ин хабари хушро ман ба якчанд дӯстони худам расонидам. инчунин ба шумо подписчикони азиз, ба он нафароне ки дар Корея кору зиндагӣ мекунанд, ба оилаҳои тоҷик, яъне 2-3 фарзандӣ доранд, фарзандонашон дар Корея таҳсил мекунанд, барои онҳо низ ин хабарро расонидани ҳастам ки шумо низ метавонед сараввал ба он садиқе ки равон мекунед, шумо бояд гап занед ки чунин тахфиф шудааст, рост аст ё дурӯғ, ва мо низ мехоҳем фарзандони худро бо анҳамин скидка ба садиқҳои шумо равон кунем. ва дӯстони азиз, боз як чиз дигарро расондани ҳастам. ана ҳамин тахфиф, яъне скидка 50%, танҳо барои садиқҳои равияи боло, яъне Ючивон, барои онҳо шудааст. ҳангоме ки мо мактуб карда будем, дар он мактуб ман якчанд қариб 18-19 нафар анамон оилаҳои хориҷиён, на фақат тоҷикон, аз Ветнам, аз Узбекистон, бисёриҳояшон аз Узбекистон буданд, аз Тоҷикистон ҳам буд. номҳояшонро навистам, айди картаҳояшонро навистам, яъне қонунӣ зиндагӣ мекунанд гуфтам, имзоҳояшонро гирифтам. баъдан бо ан ҳамон дӯстам ки дар парламент зиндагӣ мекунад, бо он кас рафта аз номи худ мактуб карда мо супоридем. ва акун намедонам, худованд худаш ба фикрам ки қабул кардан ё ин ки худашон хулоса баровардан, дар садиқи равияи поёнӣ накардан. яъне дар Корея чӣ гунае ки медонед, садиқҳояшон аз 3 моҳа кӯдаконро қабул мекунанд, нигоҳу бин мекунанд. ҳастанд садиқҳое ки аз 1 моҳа низ мегиранд, вале кам ҳастанд. аслан аз 3 моҳа мегиранд ки ориничиб мегӯянд, яъне ясли мегӯем, садиқҳои равияи поён. аз 3 моҳа то 3 сола, то 4 сола кӯдаконро нигоҳубин мекунанд дар ориничиб. ва аз 4 сола
яъне вақте ки ба 5 қадам мемонад то 7 солагӣ дар садик нигоҳубин мекунанд кӯдаконро. Садик яъне равияи боло ки онро дар Корея ючивон мегӯянд. Ва хушбахтона ана ҳамин ючивонро 50% карданд. барои мо хеле сабук шуд, рости гап хурсанд шудем. гарчанде орини чибро низ накарданд, лекин ючивонро карданд, бисёр ҳам кори савоб карданд. Ва иншоллоҳ умед мебандем ки орини чибро низ яъне садикҳои равияи поёнро низ иншоллоҳ ба ӯҳда гирифтагӣ ҳастанд, иншоллоҳ ки онро низ 50% мекунанд. ва оҳиста оҳиста ана ҳамин ғамхориҳо нисбати хориҷиён дар Корея хеле зиёд шуда истодааст. шукр ва боварӣ дорем ки иншоллоҳ дар равияи поён яъне дар ючивон низ тахфифҳо гузаронида мешавад. ба ҳама он нафароне ки яъне дар рӯйхат номҳояшон буданд хориҷиён, аз ветнам, аз узбекистон, аз тоҷикистон, боз аз куҷо буд, аз ветнам ҳам буд, аз ветнам буд, баъдан аз Камбодия ҳам буд. Як духтарак бо 2 кӯдакаш зиндагӣ мекунад. хулас онҳое ки нонавис шуданд, ба онҳо ман занг зада хабарро додам, беҳад хурсанд шуданд. рости гап аз хурсандӣ намедонанд ки чӣ гуна сухан кунанда. беҳад тахфифи хуб кардан барои хориҷиён. ва ин лаҳза низ ба шумо ана ҳамин хабари хушро мерасонам. инчунин касоне ки дар Корея зиндагӣ мекунанду ягон мушкиле пеш меояд, намедонанд роҳу равиши зиндагӣ дар Кореяро, дар комментария нависед, то ҳадди имкон мефаҳмонам. хуб, бисёр подписчикон менависанд ки мо дар Корея ҳастем, комментария мекунанд. масалан як зан Соня Давлатова, як зан ки ман дар Корея ҳастам, гуфтан чанд маротиба бо духтарам, бо фарзандонам ҳамин хел чизе дар комментария хондам. мехоҳам ки бо шумо ҳам суҳбат шавам, гуфта чандин маротиба нависанд, қариб 1 сол мешавад комментарияҳошон ҳастанд. дар зери ҳар як комментарияш ман ҷавоб додагӣ ҳастам, яъне рақамҳои ватсапамро гузоштам. дар ватсап нависед, ман дар ватсап бо шумо гап зада шинос шавам. комментария ки вақте менависед, шумо да обратно ки ответ додан, бинед охе, проверка кунед. ман нависагӣ ҳастам обратно. касоне ки амон смсҳояшон срочни ҳаста, яъне ки ман ба онҳо ҷавоб дода метавонам, ба мушкилияшон кӯмак карда метавонам, ман зуд ҷавоб медиҳам ки ба ватсапи ман нависед. ва инчунин нафароне ки агар ягон мушкилиёшон пеш меояд, намедонанд, ягон савол ба миён меояд дар роҳу равиши зиндагӣ дар Корея, марҳамат, дар ватсап нависед. ман рақами ватсапамро дар якум комментария нависта закрепид мекунам, даромада нависед. хуб, боқӣ саломату сарбаланд бошед дӯстони азиз. то навори оянда, хайр, худованд нигаҳбонатон. ёро бун то манна ё аньён.